салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад духтаро. Ана духтаракои азиз, ози ман ба бо 4 мишка гиром омадан. Кам кам аз склад гиром мебин, барои ин ки хона майда, калидори хона ма майда ки ҳаст. Мехе як партия мебиёрем. Партия аввалаша шаб упаковка када хеле ки гуфтам отправка кардим, то коробка нарасид. Боз менҷанда коробка заказ кардам. Ана ина донаша 100 рубли заказ мекунем. Зинҷанда ман ба 11 гиром омдаги. Да это азон ба отправка кардем. Озинаша ин партияша валбрес ба отправка мекунем духтаро. 2 ҳафта шуд ки схеми фулфими татминит кардам. Успеҳ намекунад. Дар чорни пятница сар шудаги. Акция 11 сар шудаги. Савдо бениҳоят бисёр шудааст, алҳамдулилло. Аз ҳамин сабаб духтаро ҳозир инаша то пагая уже упаковка када полностью всё дар кор. Валбрес бенаш. Ана духтаракои азиз, ман ҳозир бо 7 коробка упаковка када тайёр када шудам. Ина ҳозир омада гирон меёраванд. Боз ман ба обратно мишка ки бор гирон мебиён мешокати упаковка кадана бо сар мекунам. Инҷа бо ана дӯстони азиз, ҳозир 7 коробка отправка кардам. Ма сразу бо ани ҷанда 4 мишоку бо 1 коробки калон бор гирондагӣ. Озир ҳамаша ина бо упаковка кардан дар кор. Духтарои азиз, менавистон ки ҳамаша снимат кунед. Тарзи упаковка кардан, штрих-код задан, поставка, заявка парофтан, ҳамоҳоша духтаро просто вақт намерасад, бовар кунед. А так что мехоҳам ки подробно ҳамаша видео кунам нишонтиям, но вақт намерасад. Хонанда по свободной форме тез упаковка када мегирам. Так что бо 3 бача хони ма як хонаги ки ҳаст. Духтаро, хона як хонаги ки ҳаст. Майда хеле бардак мешад вақти ҳамин ози мекушои ҳаминанд бо отдельно пакеташай мехе қоғозаш ҳаст духтаро. Барои ҳамин кӯтоҳ синмат када мепартом. Баъзи нафаро фикр мекунанд ки аз ҳамин азон валбрес яндекс.Маркет пул кор карда намешад гуфта. Дӯстони азиз, да можно ин ягон кас нашудаги бошад, натонистаги бошад, не намешад, не просто натонистаги. Барое ки амихе ошибкаҳо ва роҳ надодан духтаро, бояд шумо аввал роҳи корро омӯхтанитон дар кор, ёд гирифтанитон дар кор, хадавои товар, да вигидни товар. Озир просто ҳама часпидагӣ аз Китай бор заказ кардам ба. Ин просто так озир мода. Но на самом деле невигидна. Агар видеоҳои мани асар дидаги бошид, агар як вақто манам заказ кардаги аз Китай, ман анализ товар кардаги, заказ кардаги, баъд сравнит кардам. Но на самом деле Китай агар заказ куни количество кам, это невигидно. Тем более для новичкоҳо, нав сар мекардагиҳо ва пули кам кати вообще невигидно. Ярыз ман ба якта духтарак навистан, короче, блогер будян и курси Китай медодян. Амихе да либосои детски харидам, гуфтам фрӯхта натонистосиям. Мегӯн акция вая мондам, скидка кардам через Инстаграмам, Ютуб каналашонам ҳаст. Через Ютубам ҳамихе фрӯхта натонистам, гуфта. Роҳи кора барои омӯхтан барои ман телефон кардан. Духтарои азиз, пеш аз ки шумо як чиз харидорӣ мекунед, пеш аз ки шумо як ҷова як кора сар мекунед, бояд шумо аввал худатон хушрӯй фаҳмиданатон дар кор ки шумо дар куҷо қадами худатона мондост. Шумо аввал роҳи кора хуб омӯзед, баъд аз ҳама анализ товар када, товар харидорӣ каданатон дар кор. Озир ҳамон производителои Китаям ҳамин даруни Москванда хеле ки дидосед, мана распаковка чека досиям духтаро барои шумо. Это женский сумочка. Мо аз ҳаминҷа бисёр количество гирифтем, разни моделоша гирифтем. И ҳозир як намудаша гиромдам барои упаковка кардан. Бо ҳозир якунум ҳазорта дигар хеле моделашай, дӯстони азиз. Анамин товарои мо аввал кам харида, анализ товар карда. Мо медонем ки уже ин товар яки сезон надорад, яки фақат зимистон ёки баҳор бане фақат ин чӣ товара фурӯхта мешавад, дӯстони азиз. Барои ҳамин бисёриҳо дар ҳамин сезон аҳамият наметиҳанд, товар мехаранд. Аз ҳамин сабаб товарошона фурӯхта наметавонанд, дӯстони азиз. Дар инҷа Валбрес, Азон, Яндекс.Маркет реальный пул кор карда мешавад.
агар дар ҳаминҷа пул кор карда намешуд, агар духтаро ман ҳамин кора 2 сол пеш сар карда будам, агар видеоҳои мана дар омада листат карда бенид, агар 2 сол боз аст ка ман бор мебиёрам, упаковка мекунам, бурда метиям. Агар дар ҳаминҷо пул кор карда намешуд, ҳамин қадар сол мо инҷанда пешравӣ намекардем. Фикри ҳама ҳар хел аст, ситуатсия ҳама ҳар хел мешад. Имрӯзонда сообщение мебиёд, манбаки ҳаминҷа пул кор карда мешад намешад, одамо худошон ба уверини не. Инҷа вақте ки худи одам як ишқманд шуда, пеши худаш ба мақсад гузошта ки сар мекунад, албатта дар инҷо кор карда мешад. Мана лишна ман худам кор кардосиям. Ман чанд шогирдои ман ҳастанд ки ваҳо уже мо дар амин Валбрес аз он қати якҷоя бор мегирим, қати якҷоя открузка мекуним. Бисёри он одамое ки сар кардан уже медонанд. Қиҳиндиш беям, пастиш беям, баландиш беям, сабр карда, ҳамаш ки справиться карда пеш ба буромда мебураванд, медонанд ки аз инҷа беҳтар чем якҷо ва дасти як кас ба рафта кор кардан, як рӯз ба 2000-2500 ба як рӯзи худатонро гузондан, ин беҳтар барои алал хусус барои занҳо, ин аз ҳама кори беҳтарин аст. Дӯстони азиз, ҳозир акун бисмиллоҳи раҳмони раҳим уфта упаковкаи сар мекунем. Ҳозир камкак видео снимат кардам. Якум пакети сиёҳи озмини мишки сиёҳи упаковка кардан дар кор. Так что худам ҷо тайёр кардам, рост истода упаковка кардан ба удобне. Хеле шишта куни почка одам дар мекунад. Чанд бор бо хесте шидан бутёра мебиёд. Так что мана телевизор пешаманда духтаро хоҳам ягон кино мемонам, ҳам тамошо мекунам, ҳам корам мекунам. Хоҳ бачаҳо мультик бинад, баробари бачаҳо мультик мебинам. Самое главное и хонанда бачаҳо пешаманда хеле ки дидосед, хонандаям шида бекор намешинем. Так что кор ҳама вақт ҳаст духтаро. Озминҷанда коробка карда уже тайёр кардаги инҳои просто упаковка кардан дар кор. Так что хеле ки ман нишон додам инҷанда духтаро анеқада упаковка кардан ба бор тайёр. Так что бо стирка парафтаги, стиркаи тунук кардан дар кор, как кухнинда, как всегда авхот тайёр кардосиям. Это вот аз ҳама кори беҳтарин барои занҳо. ҳам дар хона мешинед, ҳам пул кор мекунед, ҳам пеши фарзандотонанда, ҳам кори хонатон обод мешад. ана ҳамихай духтаро, агар хоҳед ки ҳамин корро ёд гиред, марҳамат дар курси ман иштирок кунед. Дар поёни ҳамин комментария ссилкаи телеграм канала мемонам. рӯзҳои наздик духтаро ният дорам ки бо дархости чанд кас вебинар мегузонам. любое саволатон бошад, любое ки ҳар чихел саволатон ки набошад, духтаро дар ҳамонҷо гап мезанем ва барои шумо роҳи бизнес кардана меомӯзонам. Так вот, хулас духтаро полностью упаковка карда шудам. На ҳама коробкаонда штрих-код зада шудагӣ. Калидор ба вообще ҷои помонда нест. Хеле ки дидосед ҳамаша уже то ҳамин рӯза саҳар кати упаковка карда шудам. Ҳамаша мана короче ҳозир ҳамаша боз размер ба размер тӯғри карда, коробкаи сахт карда скотч карда мепартоим. Як пакет мусор буромад, просто так пакет коғаз самехе. Ина ҳоли даже проверка кардам ба дастам ристагиш не. Ҳозир акун ҳамаша упаковка карда полностью отправка мекунем. Бо як партия диге мебиёрам, срочно ваям упаковка кардан дар кор. 3 мешок и потом всё, як 2 рӯз дам мегирем.